мавзӯи мо шакли ғайриҳуҷайравии ҳаёт вирусҳо. вирусҳо шакли ғайриҳуҷайравии ҳаёт буда берун аз ҳуҷайра фаъолият карда наметавонанд. аз ин рӯ онҳоро паразитҳои дохили ҳуҷайравӣ меноманд. кашфиётҳо дар соҳаи вирусология бениҳоят зиёданд. аввалин маротиба соли 1892 олими рус Дмитрий Ивановский дар баргҳои тамоку доғҳоеро мушоҳида кард. барангезанда қобилияти аз полоиш гузаштанро дошт. бинобар ин растаниҳои солими тамокуро бо шираи полоишкардаи растаниҳои бемор сироятнок кардан мумкин аст. баъд аз Дмитрий Ивановский баъди чанд сол олимон Лефлер ва Фрош дар якҷоягӣ барангезандаи бемории охсилро дар ҳайвонот аз ҷумла дар чорво кашф карданд. соли 1917 бактериологи канадагӣ Эрел аввалин маротиба вирусеро ки бактерияҳоро маҳв мекунад кашф кард ва он бактериофаг ном гирифт. ҳамин тавр вирусҳои растаниҳо ва ҳайвонот кашф шуданд. вирусҳо сохти гуногун дошта онҳо метавонанд дар шакли спиралӣ, гирдшакл, даврашакл, доирашакл ва гуногун бошанд. андозаи асосии вирусҳо аз 20 нанометр то ба 300 нанометр мерасад. дар баробари ин гуфтан ба маврид аст ки таркиби кимиёвии вирусҳо аз маҷмӯи кислотаҳои нуклеинии КДН ва КРН, яъне кислотаи дезоксирибонуклеинат ва кислотаи рибонуклеинат ташкил ёфтааст ки атрофи онро пардаи сафедавӣ иҳота мекунад. пардаи сафедавиро капсид ё ғилоф меноманд. раванди сироятёбӣ аз лаҳзаи воридшавии вирус ба ҳуҷайра тибқи редупликатсияи геномаш шурӯъ шуда бо ташаккули капсиди он идома меёбад. чуноне ки гуфтем, капсид вазифаи муҳофизатиро иҷро мекунад. азбаски бемориҳои вирусӣ хеле зиёданд, вобаста ба навъҳои гуногунашон онҳо ба ду гурӯҳ ҷудо карда мешаванд: вирусҳои дорандаи КДН ва вирусҳои дорандаи КРН. вирусҳои дорандаи КДН спирали дучанда доранд ва вирусҳои дорандаи КРН спирали якзанҷираро доро мебошанд. вирусҳо ҳангоме ки ба ҳуҷайра ворид мешаванд, воридшавии онҳо бо ду роҳ сурат мегирад. яъне дар мадди аввал онҳо ворид мешаванд ба таркиби ҳуҷайра тавассути иҳота намудани ситоплазмаи ҳуҷайра ва бо роҳи дуюм бошад бо илова намудани геноми худ ба геноми бактерияҳо. азбаски пардаи ҳуҷайраи бактерияҳо бениҳоят ғафс аст, онҳо танҳо тавассути илова намудани маҷмӯи КДН ё КРНи худ метавонанд бактерияҳоро маҳв карда минбаъд ба организмҳои дигар ворид шаванд. вирусҳо ғайр аз ин ба ҳуҷайраи организмҳои зиндаи зерин ворид мешаванд: рустаниҳо, ҳайвонот ва одам, бактерияҳо. инро ба таври дигар дида мебароем. бемориҳое ки вирусҳо ба вуҷуд меоранд. бемориҳое ки вирусҳо ба вуҷуд меоранд албатта дар се гурӯҳи организмҳои зинда мушоҳида мешаванд. якум дар рустаниҳо гуфтем, ҳайвонот ва одам. дар рустаниҳо аз ҳама бемории маъмул доғи барги растаниҳо мебошад ки аз ҷумла дар тамоку, болотар аз ин дар кашфиёти вирусология гуфта гузаштем, яъне аввалин шуда Дмитрий Ивановский соли 1892 кашф карда буд. ва дар ҳайвонот бошад бемории охсил ва дар одам нағзаки одам, сурхча, зуком ва боқимонда баъзе аз бемориҳои вирусие ки то ҳол идома доранд. акнун барои ошкор намудани чӣ гуна ҷойгиршавии онҳо мо таҷрибаеро ба шумо пешниҳод мекунем. ана ин барге ки шумо дар дасти ман мебинед, ин барги солим мебошад. ҳар як растаниҳои зинда бояд чунин барги солимро доро бошанд. вақте ки вирус ба ҳуҷайраи таркиби барг меафтад, вай пеш аз ҳама ҳуҷайраҳоро сараввал чӣ кор мекунад? нишонаҳои худро пайдо мекунад. вақте ки нишонаҳои аввалини вирусҳо ба монанди доғ дар барг пайдо мешаванд, ин бозгӯи он мебошад ки вирусҳо аллакай дар
пигментҳои гуногуни таркиби ҳуҷайра ҷойгир карда шуда лаҳзаи сироятёбиро идома дода истоданд. лаҳзаи сироятёбӣ аз лаҳзаи воридшавии вирус ба ҳуҷайра тибқи редупликатсияи геномаш сурат мегирад гуфтем. яъне дар ин ҷо ба давраи дуюм гузашта истодааст ва дар лаҳзаи охирин ана ҳамин гуна аломатҳоро зоҳир мекунад, яъне дар барг доғҳое пайдо мешавад ки ин исботкунандаи нишонаи он аст ки дар барг бемории вирусӣ ҷой дорад. ғайр аз ин гуфтан ба маврид аст ки вақте ки ҳамин бемориҳо дар барги растаниҳо пайдо мешаванд, ҷараёни фотосинтез ки тавассути паҳнаки барг амалӣ карда мешавад, онҳо боиси раванди ҷараёни фотосинтез мегарданд ва ба кишоварзӣ ҳисороти зиёд ворид мекунанд, аз ҷумла ба растаниҳои ғалладонагӣ. ва ҳамчунин гуфтан ба маврид аст ки дар байни растаниҳои мевадиҳанда ва растаниҳое ки мева ҳосил намекунанд, растаниҳои гулдор низ мушоҳида карда мешавад. агар ба сохти ҳуҷайраи асосии ҷойгиршавии онҳо назар афканем, дида мумкин аст ки онҳо худи барги тамоку дар ин ҷо нишон дода шудааст, доғҳои гуногун пайдо кардааст ва ин доғҳои гуногун дар асоси оне пайдо карда шудааст ки дар ин ҷо спирали якчандаи кислотаи рибонуклеина ҷойгир карда шудааст ва дар атрофи онҳо ана ин чизҳо сафедаҳои махсусе мебошанд ки минбаъд метавонанд боз миқдоран зиёд шуда рафтан гиранд. аммо дар ҳайвонот беморӣ аз ҳама маъмултарин гуфтем ки аз ҷониби баъзе аз олимон кашф карда шуд, охсил мебошад. дар ҳайвонот дар ин ҷо дар расме ки мо мебинем луопардаи ковокии таҳони ҳайвонро бемории охсил фаро гирифтааст. вай метавонад на танҳо дар луопардаи ковокии даҳон, балки дар дигар узвҳои ҳайвонот ба монанди пой, қисми тана ва ғайраҳо таъсири худро расонад. вақте ки ба луопардаи он таъсир мерасонад, луоб дучанд зиёд шуда кафк ҳосил мекунад. ҳайвон дар натиҷаи ба бемории охсил гирифтор шудан хароб, лоғар, камқувват мешавад. ва як чизи дигарро ишора кардан ба маврид аст ки бемории охсил вақте ки дар ҳайвонот чорвои калони шохдор ба вуҷуд меояду вай дар ҳамзистӣ бо одамон ки қарор дорад, метавонад аз ҳайвон ба инсон низ интиқол ёбад. акнун дар одам нағзаки одам сурхча ва зуком гуфтем. нағзаки одам сурхча ва зуком ҳам ин бемориҳои маъмултарин мебошанд. яке аз бемории маъмултарин ин сурхча мебошад. дар расми зерӣ нишон дода шудааст ки аз ҳама бештар аз гурӯҳи одамон дар кӯдакон мушоҳида карда мешавад ва кӯдакон ҳангоме ки ба ҳамин бемории сурхча гирифтор мешаванд, дар онҳо доғҳои сурхе пайдо мешавад ки луоб ҳосил мекунад ва ин давомнокиаш аз 15 то 24 рӯзро ташкил медиҳад ки дар ин муддат мо метавонем ба табиб муроҷиат карда аллакай табобат гирем. дар навбати худ боз дар байни вирусҳо ки шаклҳои гуногун доранд гуфтем, ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки ин вируси ҳуҷайраи вируси норасоии масъулияти одам мебошад. яъне вируси норасоии масъулияти одам ба системаи масъулият осеб расонида ҳуҷайраҳои лимфоситҳо, макрофагҳо ва системаи иммунии инсонро хароб мекунад ва ин боиси сустшавии системаи назорату ҳифзи организм аз баъзе сироятҳо ва баъзе намудҳои бемории саратон мегардад. ин вирус бо роҳҳои зерин аз шахси сироят ёфта ба солим мегузарад. ҳангоми алоқаи ҷинсӣ беҳимоя, аз модари сироят ёфта ба кӯдаки дар батни вай буда дар давраи ҳомиладорӣ, пас аз таваллуд ҳангоми ширмаконӣ ва роҳи сеюм тавассути тамоси хунӣ, таҷҳизоти тамизношуда ва сӯзандориҳои яккаратта. акнун вобаста ба мавзӯи имрӯзамон навори навбатиро вобаста ба сохти вирусҳо, таркиби кимиёвии онҳо ва гурӯҳбандии онҳо якҷоя тамошо мекунем, баъдан идома медиҳем. вирус моддаи сирояткунанда мебошад. вай организми зинда аст ё не? то ҳол ба ин савол ҷавоби қатъӣ дода нашудааст. имрӯз 6000 намуди вирусҳо ба мо маълуманд. намуди микробҳои онҳо якчанд миллионанд. вирусҳо ба ҳамдигар монанд нестанд.
онҳо шакли нимдоира, морпеч ва ё шакли мудаввари асимметрӣ дошта метавонанд. ҳаҷми вирусҳо аз 20 то 300 нанометр шуда метавонад. суол чунин аст: сохти вирусҳо чӣ гуна аст? дар маркази онҳо моддаи генетикии рнк ё днк ҷой гирифтааст. дар атрофи онҳо моддаи сафеде ҷойгир мебошад ки капсид ном дорад. капсид барои ҳимояи вирус хизмат карда барои ишғол намудани ҳуҷайраҳо ёрӣ мерасонад. баъзе вирусҳо бо қабати иловагии чарб пӯшида шудаанд. ин қабати чарбе мебошад ки вирусро аз таъсири муҳити атроф муҳофизат мекунад. олими вируссинос Давид Балтимор ҳамаи вирусҳоро ба 8 гурӯҳ ҷудо намудааст. баъзе гурӯҳи вирусҳо 1 ё 2 занҷираи ДНК доранд. баъзеи дигарашон як занҷираи РНК доранд ки 2 баробар зиёд шуда дар матрисаи худ ба ДНК табдил меёбанд. дар ин маврид ҳар як гурӯҳи вирусҳо худро дар ҳамаи узвҳои ишғолнамудаашон афзоиш медиҳанд. ҳар як вирус диапазонои муайяни шахсии беморро инъикос менамояд. яъне ҳар як вирус барои гурӯҳи муайяни махлуқоти зинда безарар ва ба гурӯҳи дигари онҳо зиёновар буда метавонанд. масалан вируси бемории нағзак танҳо ба организми одам сироят мекунад. вируси вабо бошад, танҳо гурӯҳи гӯштхӯронро сироят мекунад. вирус ба организми одам одатан ба воситаи хун ва ғадуди секретсия сироят мекунад. ҳар вирус ҳуҷайраро ба таври худ бемор месозад. масалан вируси герпес дар пардаи мембрана ҷойгир мешавад. баъди ин моддаи генетикӣ аз худ капсулаи махсус ҷудо карда ба ядрои ҳуҷайра ворид мешавад. вируси бемории гепатити С яку якбора ба ҳуҷайра даромада тадриҷан моддаи генетикии худро дар дохили пардаи мембрана пароканда месозад. дар беруни он пардаи муҳофизавӣ пайдо мешавад. геноми вирус дар яке аз узвҳо ҷой гирифта дар онҳо ба истеҳсоли насли худ шурӯъ менамояд. ҷараёни табиии фаъолияти организм дар натиҷа хароб гардида миқдори вирусҳо дар он афзоиш меёбад. ин ҷараёни афзоиши вирус репликатсия ном дорад. мақсади асосии он ишғоли бештари узв мебошад. моддаи генетикии вирус дар ҷараёни репликатсия бо ҳуҷайраҳои шахси бемор омехта мешаванд. ин сабаби тағйирёбии узв гардида қобилияти фаъолияти вирусро бештар мегардонад. вақте ки фаъолияти репликатсия ба роҳ монда мешавад, як ҳиссаи вирус аз ҳуҷайра ҷудо шуда ба ҳуҷайраҳои дигар мегузарад. дар ҳуҷайраи заҳролудшуда инкишофи вирус давом мекунад. аз рӯи нақшаи дигар ҷараёни лизис сар мешавад, яъне ҳуҷайра ба қисмҳо ҷудо шуда организми бо вирус заҳролудшуда бо вирусҳои нав пурра мешавад. чаро бо вирусҳо мубориза бурдан душвор аст? таҳаввулоти вирусҳо дар пеши назари мо сурат мегирад. дар байни вирусҳо ва организми зинда ҳамеша муборизаи беамон давом дорад. вақте ки вирус соҳиби аслиҳаи нав мегардад, дар ин сурат ҷараёни пандемия яъне мамлакатҳои хеле зиёдро фаро гирифтани он оғоз меёбад. ба одамон муяссар шуд ки ба муқобили бисёр вирусҳо даво ёбанд. аз ҷумла айни замон бемории нағзак пурра табобат карда мешавад, вале вирусҳои дигар коркарди ҳамасолаи доруҳо ё ваксинаҳои навро талаб менамоянд. дар назди ман як чизи дигар гузошта шудааст, яъне ин кислотаи дезоксирибонуклеинат ки сохти спирали дузанҷираро доро мебошад. дар таркиби вай нуклеотидҳо ҷойгир карда шуданд. ҳамин нуклеотидҳое ки ҷойгир карда шуданд дар пайдарҳамии аминокислотаҳо ҷойгир мебошанд. барои чӣ инро гуфтан ва шинохт кардан ба маврид аст? зеро ки аз ҳама бештар вирусҳо ба ана ҳамин кислотаи дезоксирибонуклеинати таркиби организмҳои зинда таҳдид мекунанд. агар дар ҳамаи организмҳои зинда ду нави кислотаҳои нуклеинӣ, кислотаи дезоксирибонуклеинат ва кислотаи рибонуклеинат мавҷуд бошад, пас дар худи вирусҳо яке аз онҳо дида мешаванд, ё кислотаи дезоксирибонуклеинат ё кислотаи рибонуклеинат. сохти асосии вирусҳо шаклан чунин сохтро доро мебошад. онҳо сӯзани махсусе доранд ки тавассути он метавонанд ба ҳуҷайра вақте ки ворид шуда наметавонанд, агар дар бактерия бошад, онҳо тавассути халондан метавонанд маводи генетикии худро ба он равона карда дар онҷо маскунӣ гиранд ва афзоиши худро идома диҳанд. акнун пеш аз оне ки бемориҳои вирусӣ ба вуҷуд меоянд, мо бояд донем ки бемориҳои вирусӣ аз рӯи риоя накардани қоидаҳои санитариву гигиенӣ пеш аз ҳама ҳосил мешаванд. яке аз роҳҳои ин дар
расмҳои зерин оварда шудааст. яъне мо бояд чӣ кор кунем? барои пешгирии бемориҳои вирусӣ ба қоидаҳои зерин бояд риоя намуд. барои пешгирии бемориҳои вирусӣ пеш аз ҳама дастҳоро мунтазам бо маҳлули собун шуста, ҳамчунин бо маҳлули антисептикӣ безарар мегардонем. дар ҷойҳои сераҳолӣ ва нақлиётҳои ҷамъиятӣ аз ниқобҳои яккаратта ва бисёркаратта истифода мебарем. ҳангоми суҳбат бо шахси бемор фосилаи муайянро нигоҳ медорем ва мунтазам тозаву озода намудани хона, назди тиреза, болои ҷевонро фаромӯш намесозем. ғайр аз ин, барои пешгирӣ кардани бемориҳои вирусӣ дар беморхонаҳо иммунизатсия мегузаронанд. иммунизатсия ё эмкунӣ. иммунизатсия ё эмкунӣ дар тамоми марказҳои саломатии шаҳрӣ, ноҳия, деҳот низ ҳар сол дар муҳлати муайян амалӣ карда мешавад. дар ин марҳила пеш аз ҳама кӯдакон ҷалб карда мешаванд ва онҳо барои пешгирӣ кардан аз бемориҳои сил, сурхча, фалаҷ ва ғайраҳо ташкил карда мешаванд. баъзе волидайн ба ин гуна раванди тиббӣ аҳамият зоҳир намекунанд, ки ин боиси ба фалаҷ гирифтор шудани фарзандашон мегардад. акнун вобаста ба мавзӯи имрӯзамон навори навбатиро якҷоя тамошо мекунем, баъдан идома медиҳем. вич ин беморие мебошад ки ба организм ворид шуда бар зидди муқовимати организм мубориза мебарад. ин вирус танҳо дар организми одам зиндагӣ карда метавонад. вай ба ҳуҷайраҳои иммуналӣ ворид шуда баъд аз худ вирусҳои навро тавлид менамояд. аз он ҳар рӯз қариб миллион вируси нав ҳосил мешавад. душвории кор дар он аст ки аломатҳои беморӣ дар давоми солҳои тӯлонӣ зоҳир намешаванд. инсон ҳатто шубҳа карда наметавонад ки ба ин беморӣ гирифтор шудааст. бемории вич дар организми одам бемориҳои дигари музминро ба вуҷуд меорад. вай тадриҷан муқовимати организмро ба муқобили бемориҳо суст гардонида, дар натиҷа шахсро бемории шадиди коҳиш ёфтани муқобилияти организм ба бемориҳо гирифтор месозад. ҳамин тариқ вич оғози беморӣ ва спид давраи охирини шиддат ёфтани он мебошад. агар вирусро таҳти назорат қарор диҳем, вай ба дарозии умри инсон таъсир намерасонад. тибқи имрӯзароҳу усулҳои таҳти назорат қарор додани вируси вичро ёфтааст. дар шароити имрӯза ҷараёни шиддат ёфтани бемориро нигоҳ доштан мумкин аст. барои ин танҳо саривақт ва дар муддати муайян истеъмол кардани доруҳо зарур аст. вале агар саривақт шахси бемор дору истеъмол накунад, ҳатто бемории муқаррарӣ ҳам сабаби марги он шуда метавонад, зеро муқовимати организми бемор комилан суст мегардад. аксарияти олимон чунин мешуморанд ки бемории вич дар африқо пайдо шудааст ва дар он ҷо аз маймун ба одам сироят кардааст. бемории аввалини спид соли 1981 дар иёлоти муттаҳидаи амрико ба қайд гирифта шуда буд. баъди як сол ба он номи спид дода шуд. вируси бемориро танҳо соли 1983 ёфтанд. онро гурӯҳи олимони фаронса кашф намуданд. дар баробари онҳо вируси беморӣ дар амрико низ кашф карда шуд. ба ин беморӣ одамони аз 30 то 44 сола гирифтор шуда метавонанд. 52% одамон бо роҳи алоқаи ҷинсӣ, тақрибан 46% бо роҳи дорогузаронӣ бо сӯзандороҳои ифлос ва бештар аз 1% кӯдакон аз модарашон сироят меёбанд. шахси беморро аз рӯи намуди зоҳирии он шинохтан мумкин нест. вируси бемориро танҳо дар озмоишгоҳҳои махсус муайян мекунанд. шахси бемор худро ба таври ройгон дар марказҳои тиббӣ ва шифохонаҳо бе пешниҳоди ҳуҷҷатҳои нишондиҳандаи шахсият санҷида метавонад. дар ин сурат дар бораи шахси бемор ба ягон ҷой ва ягон кас маълумот дода намешавад. акнун ба бемории дигаре ки тамоми ҷаҳонро ба ташвиш овардааст чуқуртар назар меафканем. коронавирус ин навъи бемории зуком аст. пештар гуфта гузаштем. аз шахси бемор ба солим одатан ба воситаи чакраҳои луобу оби бинӣ ва балғам ки дар худ вирус доранд, дар вақти гап задан, атса задан, сулфа кардан мегузарад. ҳангоми сулфа кардан дар атрофи бемор дар масофаи то 3 метр як мавзеи пур аз вирус пайдо мегардад, ки барои атрофиён хеле хатарнок аст. чӣ бояд кард ки ба ин беморӣ гирифтор нашавем? ҳангоми сулфа задан қоидаҳои махсус ҷой дорад, ки ҳамаи мо тавассути васоити ахбори умум, оинаи нилгун аз он бохабар ҳастем.
инчунин ҳар чизе ки бемор дар наздикии он қарор гирифта буд ё даст расонид метавонад манбаи вирус ва сироят гардад. баҳри бартараф кардани манбаи сироят ва вирус мо аз ҳама бештар аз маҳлули антисептикӣ истифода мебарем. вирус метавонад ҳатто дар давраи инкубатсионӣ, яъне дар давраи номаълумиаш аз шахси бемор ба солим гузарад. роҳҳои пешгирии ин беморӣ: аз ҷойҳои серодам худдорӣ кардан лозим аст. аз дастфишорӣ ва рӯйбӯсӣ худдорӣ бояд кард. маҳсулоти хӯрокворӣ инчунин сабзавоту меваҷоту кабутиҳоро танҳо бар тамизгарии ҳароратӣ истеъмол бояд кард ва оби тозаро ҳарчи бештар истеъмол бояд кард. аз маскаи ҷарроҳии тиббӣ истифода бурдан лозим аст. дар ҷойҳои серодам аз ниқобҳои яккаратта ва бисёркаратта истифода бояд буд ва дастонро ҳатман ҳамеша тозаву озода бояд нигоҳ дошт. албатта ҳадафи чорум саноатикунонии мамлакат водор месозад ки дар илми биология як қатор корҳои инноватсионӣ оид ба рушди технологияи муосир ба роҳ монда шавад, зеро он имконият медиҳад ки дар оянда усулҳои пешрафтаи маҳвкунии вирусҳое ки боиси ташвиши ҷомеаи ҷаҳонӣ гашта истодаанд бештар истифода намоем ва маводеро ҳосил намоем ки ба муқобили ҳама гуна вирусҳо ва ҳолатҳои пандемия истифода бурда шаванд.